ассалому алайкум дӯстон бардарон тамошобинони канали аҳли ютуб хуш омадед ба канали мои канали қодиров Саидбурҳон. боз ҳам як гоҳи гусолдор гоҳи фурӯшӣ бардарон навина ҳози банд задем гусолак дирӯзай ба қача бардаро ба қача гов худаш диимзой хуноҷини диимзой гов бениҳоят гоҳи калонай каломе ки дар канали мо ҳатман меҳмонай ҳатман подписатсия кунад як дона лайка дариқ надоро барои пешраи канал як дона лайка бизана баъд подписатсия кунад. дӯстон ҳозира мо кашидан ҷӯшидан ҳама тарафша шумода нишон медиҳем. ҳозир як дандона шӯй кӯй ина дандона шӯй мекӯй шумо бибинед ноҷини диимзояй бениҳоят гоҳи калонай бардаро инҷора хурда дидӣ дӯстон дидесен дандонаша калонай дӯстон дидесен гова нигоҳ кунед қадди одам борай бардаро ҳозир ина мекаша шумо бибинед ҳучки гусолака ана дӯстон гова бинед рафгардона бикаш пиштигоҳ диден чанд қай ина барда ина бардаро бениҳоят гоҳи зура бардаро кашидан шаден ҳоз як улум мекунам мақсад ҷӯшиданша шумо бибинед улум кадестай ана дӯстон ҷӯшидасай шумо бибинед дичочи аввалаш ина гусолак дар ҷай нигоҳиш ки қабдагӣ нестай бардаро ҳамин чизда шахсан ман худам бардаро гарантӣ метавам худам кадоме ки мегирай ман мақсад гарантӣ 100% ҳамин шахтазаништа бардаро осон ҷӯшишта ман ҷавоб мегӯям бардаро гарантӣ 100% метавам гоҳи деҳқонияй бардаро ина дидесе навзоидагай биғиз дар хони мо чихелкана ҷӯшидасай чихелай ҷӯшиданиш осон ҷӯшайна бо дигари чашиша бигӯш навзоидай бардаро гусолакаш тайпошта буд ман ҷидо кардам гусолаш нав ҳози банд задамша сиёнкаро сар кардам камака овозо гирифтай бардаро ина шумо шикунед чачош шики қабдагӣ нест бардаро роам бениҳоят гоҳи калонай басай бихе як гудак бо буҷуша биё ҳиҷа биятит буҷуше ина дӯстон дидасен як гудак меҷуша шумо тамошо кунед бардаро бениҳоят гоҳи аҳли хушрай ман шахсан ҳамира гарантӣ ман метавам ина гарантӣ метавам басай биё шиша нишон тем басай бихе ина дӯстон дидасен ширишам ғавсай тоза шудай бардаро ҷӯшиданша ден навзоидаги ина гусолакаш ба қача номрои телефон 911 21 72 21 адрес хуросон бардаро 911 21 72 21 кадоме мегира бардаро гарантиш зур айда бениҳоят ҳамин як занакай мақсад мардакай худаш тоқа мешина меҷӯша бардаро амира як гудаки хона меҷӯша бардаро нархира мо мондем дӯстон 15000 ягон чи муомила дорад дастсафка дорад ягон чи муомила ҳуй кӯ бикаш ҳамиса ябора ина дӯстон диден 15000 ягон чи муомила дорад дастсафка дорад худо нигаҳбонатон кас кори ҳаматон дар барор мехоҳам бигзорай мо гоҳи хубша бигирен то навори оянда гоҳам бениҳоят гоҳи бузбала ина дидесен хеле шида гоҳи калона парсем ина ба хотири подписчико ай кабзанене ки ина бардаро